посухи соҳибкор Рустам Одинаев ба муштарионаш чунин аст. яке зуд аз дар берун мешавад ва бархе сабаб мепурсад. ин соҳибкор камтар аз як ҳафта вақт барои бастани дуконаш дорад. аз соли 2023 дигар соҳибкорӣ намекунад. ӯ гила дорад. чанд бор аст ки ҷаноби олӣ дар паёмош таъкид мекунад ки соҳибкорро дастгирӣ кунед, зарар нарасонед. хайна зарар. аз пушти ҳамин кор ман соҳибкорима қатъ кардам ина. то 31 декабри ҳамин рӯзи кори ман ҳамаро холӣ кардам. моҳе пеш мағозаи Рустам пур аз маҳсулоти хӯрокворӣ буд. ӯ ин маҳсулотро дубора ба ширкатҳое баргардонд ки ба ӯ барои фурӯш дода буданд. Рустам ятими кул аст ва дар мактаб интернат бузург шудааст. ӯ то сохтани тиҷорати хурд як роҳи сахтеро пушти сар кардааст. ҳоло дигар соҳибкор нест, вале ҳеҷ нақшае барои ояндааш ҳам рӯи даст надорад. майли ҷаримамон кади, деламон кади, не ки чӣ ба доғи судӣ мети соҳибкорора. фарду фарзандо ё дар киҷо кор мекунанд. Рустам Одинаев дар шикасти тиҷораташ намояндаи додситони клубро гунаҳкор медонад. ба иддаои ӯ додситонӣ барои як иштибоҳи хурд бе огоҳӣ алайҳаш парванда боз кардааст. намояндаи додситонӣ иддаои Одинаевро рад кард. ӯ гуфт ки аз мағозаи соҳибкор маҳсулоти муҳлаташ гузашта пайдо кардааст. аз ташхиси хулоса экспертиза фармояд ки ҳамин маҳсулоти хӯрокие гирифта шуда ба саломатии инсон хатарнок мебошад. яъне ҳамон ҳолати гузаштагӣ химакат мешавад, мардум хӯродага зарар мебинад. аз ҳамин сабаб парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. мағозаи Рустам Одинаев дар маҳаллаи Борбади шаҳри Кӯлоб аст. ӯро як бори дигар низ барои фурӯши маҳсулоташ тамомшуда парванда карда будаанд. як мегӯем пешравӣ кунем, дар кормон зарармон ки расондан маҷбурем ки бас кунем кора. аз болои намояндаи додситонӣ ба дастгоҳи президент даҳҳо нома навиштааст. бо вуҷуди ин додгоҳ ӯро 6000 сомонӣ ҷарима кардааст. ин пулро соҳибкор аз бонк қарз карда супоридааст. Рустам мегӯяд акнун аз коре маҳрум шуд ки ҳар моҳ ба давлат 1000 сомонӣ андоз месупурду ва зиндагии худу хонаводаашро аз он мечархонд. маҳмуҷон раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб.